лекин чун ғулом берун рафт, яке аз рафиқони худро ёфт ки аз ӯ 100 динор қарздор буд. вайро сахт дошта ва гулӯяшро фишурда гуфт: он қарзатро ба ман адо кун. аз ин рӯ малакути осмон монанди подшоҳест ки мехост бо ғуломони худ ҳисобӣ кунад. вақте ки ба ҳисобӣ кардан шурӯъ намуд, якеро назди вай оварданд ки 10,000 талант аз вай қарз дошт. чун чизе барои адои қарз надошт, оғояш амр фармуд ки худаш, занаш, фарзандонаш ва ҳамаи дороияшро фурӯхта қарзашро адо кунанд. ғулом рӯй ба замин ниҳода ба вай сажда бурд ва гуфт: эй оғо, ба ман муҳлат деҳ ва ман ҳамаашро ба ту адо хоҳам кард. ва оғои он ғулом раҳмаш омада вайро ҷавоб дод ва қарзашро ба вай бахшид. лекин чун ғулом берун рафт, яке аз рафиқони худро ёфт ки аз ӯ 100 динор қарздор буд. вайро сахт дошта ва гулӯяшро фишурда гуфт: он қарзатро ба ман адо кун. он рафиқаш ба пойҳои ӯ афтода ва илтимос намуда гуфт: ба ман муҳлат диҳ ва ман ҳамаашро ба ту адо хоҳам кард. аммо ӯ розӣ нашуд, балки рафта вайро дар зиндон андохт то ки қарзашро адо кунад. чун рафиқонаш ин воқеаро диданд, бисёр ғамгин шуданд ва назди оғои худ омада ҳар он чӣ рӯй дода буд ба вай нақл карданд. он гоҳ оғояш ӯро назди худ даъват намуда гуфт: эй ғуломи шарир, тамоми қарзатро ман ба ту бахшидам, зеро ки ту аз ман илтимос кардӣ. оё туро низ лозим набуд ки ба рафиқи худ раҳм кунӣ, чунон ки ман ба ту раҳм кардам? ва оғояш ба хашм омада ӯро ба шиканҷакунандагон супурд, то тамоми қарзашро адо кунад. ҳамин тавр падари ман ки дар осмон аст бо шумо низ амал хоҳад кард, агар ҳар яке аз шумо гуноҳҳои бародари худро аз самими қалб афв накунад.